Ака шумо ягон рецепт барои талхадард гӯед. Ман ҳар саҳар ки аз хоб мехезам, талхам дард мекунад. Гуфтааст, бародарони азиз, агар талхотон дард кунад ё ягон майда сангаш бошад, гӯш кунед. Пиёзайку як дона пиёзе мегиред, шаб паррак карда мебуред. Ранги ош майда мекунед, ҳамин хел паррак мекунед. Абболош як қошиқ шакар меандозед. 2-3 соат истад обаш мебурод. Ҳамина ҷафида 2 қошиқ саҳар, 2 қошиқ бегонӣ мехӯред. худо хоҳад айку талхадон умуман дард намекунад. Шамонламиш бошад мегирад, сангош бошад сангоша об мекунад. сулфа биам ганда фоидаш аст. карда бинед бародаро. Як одам фаҳмидам ки талхадардро аз пиштами пиёз ва шакар қатӣ ҳар рӯз ҳар свежи тайёр карда хӯред. 2 қошиқи калон, якта дутта ба бегони дутта. шиками гӯшнаба, дили гӯшнаба. худо хоҳад зур мешад. Якта рецепти бепул. ин барои талха якта рецепт. ин ҳазор рецептҳо аст. ман якта бепулаша гуфтам. карда бинед, худо хоҳад. сулфаям нест мекунад. балғам, сулфа, грипп, микроб, инфексия ҳамаша нест мекунад. ғуломҷон тавсияи бепул. ғуломҷон 93, вилояти Суғ, ноҳияи Зафарабод, Тоҷикистон. ҳамватано ҳеҷ вақт касал нашавед. Тоҷикистон ба пеш. зер кунед.